федератсияи байналмилалии футбол рӯйхати 3 номзадро барои унвони беҳтарин бозигари ҷаҳон дар соли 2016 эълон кард. Ба ин рӯйхат 3 довталаб дохил шуданд ки аз пурҳаводортарин футболбозони ҷаҳонӣ шинохта мешаванд. Лионел Мессӣ ҳамлагари 29-солаи дастаи Барселонаи Испания ва тими мунтахаби Аргентина аз аввалин номзад ба ин унвон аст. Вай аз ин пеш 5 бор беҳтарин футболбози соли ҷаҳон эътироф шудааст. Мессӣ имсол дар ҳайати Барселона қаҳрамон ва барандаи ҷоми Испания гардида буд. бисёриҳо саҳми Лионел Мессиро дар футбол ҳамсанги ситораҳои бузурге чун Пелеи бразилиягӣ ва ҳамватанаш Марадона мешуморанд. вале дар қатори вай Кришт-иану Роналдоро ҳам бозигари беҳтарини футболи муосир мешуморанд ки дар ин рӯйхат довталаби дигарӣ аст. Ин футболбози 32-сола бозигари дастаи Реал Мадрид ва тими мунтахаби Португалия аст ки ҳамин сол беҳтарин футболбоз дар Аврупо эълон гардид. Роналдо дар ҳайати мунтахаби Португалия қаҳрамони Аврупо, инчунин дар ҳайати Реал ғолиби Лигаи қаҳрамонҳо шудааст. довталаби ниҳоии ин унвон Антуан Гризманни 25-сола ҳамлагари дастаи Атлетико Мадрид ва мунтахаби Фаронса аст. Вай имсол беҳтарин голзан дар мусобиқаи қаҳрамонии Аврупо гардида буд. Гризман дар ҳайати Атлетико то финали Лигаи қаҳрамонҳо ва дар ҳайати мунтахаби Фаронса ба финали қаҳрамонии Аврупо роҳ ёфтааст. фифа беҳтарин бозигари солро дар маросими ботантана рӯзи 9 январ дар Сюрихи Швейтсария эълон хоҳад кард. Бояд тазаккур дод ки пештар ҳамкории фифа ва маҷаллаи фаронсавии Френс футбол ки аз соли 1956 туби тиллоиро тақдим мекард, хотима ёфта буд. фифа соли 1988 ҷоизаи нави худ бозигари солро таъсис дод.